салом дӯстон, имрӯз дар канали мо савол аз фанҳои гуногун омода намудем. барои ҳар як савол ба шумо 10 сомия дода мешавад. пас аз гузаштани тест баҳогузорӣ карда мешавад ва маълум мегардад ки чӣ қадар шумо фаҳмиши умумӣ доред. тайёред? пас рафтем. дар нишони ҷанги 100 116 сол давом кардааст. штаб-квартираи Созмони Милали Муттаҳид дар кадом шаҳр ҷойгир аст? калонтарин ҳайвон дар ҷаҳон кити кабуд мебошад. дар алфавити забони англисӣ чанд ҳарф мавҷуд аст? алфавити забони англисӣ аз 26 ҳарф мавҷуд аст. дар дунё чанд то мамлакати арабӣ вуҷуд дорад? дар дунё 23 мамлакати арабӣ мавҷуд аст. кадом сол киштии Титаник ғарқ шуд? соли 1912 киштии Титаник бо пиряхи рӯбарӯ шуда пас аз 3 соат ғарқ шуд. дар ҷанги якуми ҷаҳон чанд нафар одам вафот кардааст? ҳамагӣ дар ҷанги якуми ҷаҳон зиёда аз 8 миллион нафар вафот карданд. саволҳо ба анҷом ёфт ва дар ин ҷо шкалаи балгузорӣ нишон дода шудааст. дар комментария нависед ба кадом гурӯҳ шумо дохил ҳастед ва ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. агар навор ба шумо писанд омад, пас лайкро зер кунед.